дар ҷараёни ин ҳамаи маслиҳатҳо мо дидем ки ҳам дар анъанаҳои миллии худ ва ҳам дар таҷрибаи ҷаҳонӣ унсурҳои арзишманд барои тарбияи кӯдак дорем. воқеан беҳтарин равиш шояд омезиши оқилонаи ҳарду бошад. яъне мо набояд танҳо ба як сӯ гароиш пайдо кунем, на комилан бо усули падари сахтгир аз замони гузашта часпем, на куллан тамоми анъанаҳоро партофта куркурона нусхаи ғарбӣ шавем. кӯдакони мо ҳам ҷузъи ҷомеаи тоҷикӣ ҳастанд, ҳам шаҳрвандони олами имрӯз. пас тарбия мехоҳанд ки онҳоро ҳам инсони бофарҳангу бо одоби худе ба воя расонад, ҳам инсони озоду бо эътимоди глобалӣ. масалан мо метавонем меҳрубонӣ ва пайванди қавии оилавиро ки дар хонадони тоҷикӣ маъмул аст нигоҳ дорем. дар тоҷикистон фарзанд ҳис мекунад ки дар иҳотаи дастони меҳрубони бобою бибӣ ва амаку хола калон мешавад. ин боиси эътимоди нафси қавӣ мешавад. дар айни ҳол метавонем аз ғарб омӯзем ки кӯдакро дар муҳити ошкорбаёнӣ тарбия кунем ки битавонад фикри худро бигӯяд, яъне ҳангоми суҳбати хонаводагӣ танҳо калонсолон гап назананд, ба кӯдак ҳам бигзорем ақидаашро баён кунад. ин як намунаи омезиш аст, ҳурмати бузургсол ва озодии баён. ё бигирем ки дар анъанаи мо одоби муошират бисёр зебо кор кард шудааст. эҳтиром ба калонсол, кӯдак ҳангоми вуруд аз ҷо хистан, дуо гирифтан аз падару модар ва ғайра. инро мо бояд нигоҳ дорем ва ба фарзандон ёд диҳем. зеро ҷомеаҳои пешрафтаи низ ҳастанд ки аз гум шудани чунин анъанаҳо изҳори таассуф мекунанд. аммо ҳамзамон метавонем аз ҷомеаи дигар ёд гирем ки нисбати шахсияти кӯдак зарифтар бошем. масалан бидуни зарурат пеши дигарон сарзаниш накунем ё ба интихоби фанҳои дӯстдоштааш эҳтиром гузорем, на ин ки ҳатман таҳмил кунем фақат табиб мешавӣ. шояд яке аз беҳтарин омезишҳо дар масъалаи таълим аст. системаи маърифи суннатии мо ба аз худкунии донишҳо, аз ёд кардани шеър, қоидаҳо такияи зиёд дорад ки бад нест, хотири кӯдакро қавӣ мекунад. системаи ғарбӣ бештар ба фикрронӣ ва эҷодиёт таваҷҷӯҳ мекунад. пас чаро мо ҳардуро нагирем? ҳамон шеър аз бар кардани классиконро нигаҳ дорем, вале аз боло фаҳмидани маъниву шарҳи он шеърро илова кунем. ҳарфу рақамро хуб омӯзонем, аммо иҷоза диҳем ки кӯдак бо савол додан ва кашф кардани ҷаҳон бо тарзи худ ҳам машғул шавад, на танҳо китобхон. дар хотима муҳимтарин роҳнамо барои ҳар падару модар дил ва муҳаббати онҳост. мо метавонем маслиҳатҳо бидиҳем, аз таҷрибаи дигарон огоҳ шавем, вале ҳеҷ кас фарзанди шуморо монанди худи шумо намешиносад. бо дилатон ҳис кунед ки кадом тарзи рафтор ба фарзандатон беҳтар ҷавоб медиҳад. ҳар як кӯдак фарқ мекунад. яке нозуктар аст, дигаре ҷастухез, яке бо сухан ором мешавад, дигаре бо оғӯш. ҳунари шумо ки аз меҳр ва дониши шумо сарчашма мегирад, дар он аст ки барои худи ҳамон фарзанди нотакрор беҳтарин омехтаро аз ҳамаи усулҳо эҷод кунед. ва ҳамамон донем, ҳадаф тарбия кардани инсони хушбахт, некхоҳ ва комилҳуқуқ аст. инсонеро ки реша дар замини хоки худамон дораду шоха ба сӯи осмони бузурги ҷаҳон кашидааст. бо ин ният ҳама талош мекунем ва албатта ҳамеша омодаем аз таҷрибаи якдигар ва ҷаҳониён омӯзем. шумо кадом ҷанбаҳои тарбияро аз падару модари худ гирифтед ки ифтихор мекунед ва кадом навгониҳоро хостед ба он зам намоед? фикри шумо дар бораи омезиши анъанаву таҷрибаи нав чист ва аз кадомаш бештар баҳра мебаред? шумо ин маслиҳатҳоро хонда барои хеш чӣ натиҷагирӣ кардед? кадомҳоро бештар истифода мекунед? фикри худро ба мо дар миён гузоред. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. Линдавид бо витамини Д, қатрае аз витамини офтоб.